Салому алейкум, бародаро, хушоматон ба канали ман марҳамат. Лайк занитон, подписатсия фаромӯш накунтон. Ҳамин акоманда бародаро як ҳавли бо шиштар хонаш барои фурӯш будааст. Марҳамат, тамошо кунтон. Ин аз тарафи кӯча, яъне дарвозахона бародаро. ҳозир медарем ҳама ҷошо нишон медиҳам бародаро. Ана ҳама саволотама ҷавоб мешавад. Фақат то охирша тамошо кунед, стоп кунед, лайку подписатсия фаромӯш накунтон. Назар омадем бародаро. бародаро, шиш дар хонашай. Ман як дар хонаши хушро дар онро нишон медиҳам бародаро. Мондагам дараш ҳисоби қулф. Мана марҳамат тамошо кунтон. Шиш дар хона ҳамаш подвал. Мана ҳамин ҳавзашай. Дарвозахонашай бародаро. Мана ҳамин ҳавзаш. Ҳавз. Мана оби лучинскишам бурора мондагӣ. Мани дарвозахона бародаро. хонаҳо ҳамаш абой токҷавон, ҳамаш қоидавӣ. хонаҳои тагаш пурра ҳамаш подвал. дар ин хона ҳамаш кафремон шудаги бениҳоят зӯр. Фақат ҳамин рӯш ба ҳоли кор кардаги не. Рӯшам ту краскара мондаги бародаро. метавонтон таъбидилатон кара чизе кунтон, ремонт кунтон. Пеши хонаи тамом. Дар инош ҳамаш бениҳоят хушрӯ ремонт шудаги. Ҳамин дар рӯи ҳавли олучшаи себои зимистон истаси меренко. ҳамин ҳошай бародаро, марҳамат. ҳамин кухни бародаро бо тамоми лавозимоташ. ҳай. марҳамат тамошо кунтон. Ин кухниш калон бародаро. ин ҳама мебелошки ҳай бародаро. Мана ҳамин хонаи ки харад бародаро, ягон чизша гирифта набаранд. Тамоми чиза, ҳама чизаи ин хона чизе ҳай аҳезӣ месакард то дивану пивану тамоми гапу корош ҳамаш просто так пафта мебараванд. Марҳамат бинтон. ин аз тарафи лав. мана пеши хона пурра решётка ограждение кардаги бародаро. бо ба чишми худатон омада бинтон, бо маъқул кунтон иншоалло. бениҳоят зӯр хона. нархаш бародаро 2 миллион сомонӣ гуфтанд соҳибашон. аку худашон савдо мекунанд. нархаш соҳиби хонаи номерашон монанда ҳай экрама нависта мондагӣ. телефон мекунтон, қитишон суҳбат мекунтон. номери худамон май бародаро. ман ҳамин як дар хонаи нишон диҳам. хонаҳо ҳамаш абой. хона ба даҳлизаш яхтиша нишон достаям. мана ин токҷавон. ин даҳлизаш бародаро. мана ина хонаи дарунааш. инам ҳама ҷош абой, токҷавон. ҳама хонаҳо ҳамин хел бародаро. хушрӯ. медароитон мешинтон хони тайёр. ҳай одамо қимат мегӯянд бародаро. ин хони холиам. ҳавли хоб холиам. чилидаи хоб холишам 5-6. ин ҳамоқа хона бо хона сохтанам бениҳоят қим. бо худтон савдо кунтон бо наз бародаро. омада. ман як бор дига мегӯям документҳош ҳама сатфои ягон хел камбудиш нест. оби лаби ҷонба наздик ҳавлин. обаш бемалол. документош нағз. ягон камбудиш не бародаро. ҳама 100%. ба фикри ман. ин тарафи ҳизмхона бародаро. танӯрхона. марҳамат бинтон. ин аин хона ягон чиз гирифта намебараванд. ҳама чизша монда мебараванд бародаро. ин танӯрхона. танӯрхона таги кухни нишон додгӣ. тагаш пурра подвал. мана инҷа подвалаш пурра подвал. ягон хел саволотон бошад, маълумоти пурраи соҳибаш ба телефон кунтон ё номери ман ба телефон кунтон бо хушрӯтар мефаҳмонем. ҳавли 5 сотиқа ҳам бо ҳама шароиташ. марҳамат занг занитон. гапу кор кунтон ки ки гирад насиб кунад.
خدا نگهبانتون باشه. فقط پدلیستی پادپیساسی فراموش نکنتون. رحمت برای دستگیری همیشگی ندار.